салом алейкум апа хӯрои азиз, духтарои хушрӯ. Дар навбати видеои навбати мо барои анамо касоне ки витамин С аз карбонат мо тавсия додастем. Нигоҳ кунед духтаро, 60 дона капсула дорад. ҳозир артикулшама шумода нишон метем. Духтаро нигоҳ кунед. хоб артикулаш 15942. касоне ки бигем ки дар ҷигар ягон иллат дорен, касоне ки дар пӯстатон доғ дорен, аз карбонат натрия барои шумо тавсия дода мешавад. аз карбинка бигем ки анами доғҳое ки дар проблемаҳое ки дар даруни инсон аста, анамро полни бартараф мекунад. духтаро хушрӯ метонен як моҳ анамра истифода бубарен. духтаро хушрӯ саҳар як маротиба ҳангоми хӯрок хӯрдан, бегунида як маротибаи дигар ҳангоми хӯрок хӯрдан. масалан шуморо айшамол хӯрӣ, стрессҳои шуморо дур мекунад, энергияро ба қувват мекунад. касоне ки мисол дар варзиш бо машғул ҳастем, бисёртар метавонед ки аскарбинка истеъмол кунед. баъдан як фоидаи хуби дигараш дар чи аст ки мӯйҳое ки хаста шудаган, мӯйҳое ки проблемниан, мерезан, рӯйҳое ки доғ мезананд, пӯстҳое ки уже пигментатсияшон зиёда аст, метавонед ки нами витамин С истифода баред. касоне ки бемориҳои меъда дорен, баъд аз хӯрок хӯрдан шумо як дона саҳарда истифода мебаред, як дона дигар бегонида. муҳлати истеъмолаш як моҳро дар бар мегирад. духтаро хушрӯ нигоҳ кунед, анамхе ба таври бигем пластика ҳаст, ба таври пластика ҳаст. шумо амира агар ки касоне ки бемориҳои меъда дорен, амира дар як қошуқ мерезену оби бигем душомадагӣ ширгарм қати мехӯред. касоне ки шумо солим ҳастед, метавонед ҳангоми хӯрок хӯрдан анами витамин С аз карбоната истифода бубаред.